дастрасӣ ба иттилоот ин мавзӯи тренинги омӯзишӣ мебошад, ки тӯли 2 рӯз дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Ба тренинги мазкур аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд хабарнигорон ва журналистони ҷавон, ки дар ин ҷода нав ба фаъолият шурӯъ намуда истоданд, иштирок доштанд. Мақсади тренинги мазкур ин баланд бардоштани сатҳи огоҳии рӯзноманигорони ҷавон дар бораи ҷанбаҳои ҳуқуқии дастрасӣ ба иттилоот ва фароҳам овардани имконият барои мубодилаи таҷриба дар байни иштирокдорон оид ба дастрасӣ ба иттилоот, алалхусус дарёфти иттилоот аз манбаъҳои расмӣ маҳсуб мешавад. ва дар давоми 2 ҳафта ҳар як шумо мавзуотро чоп мекунед, жанрашо, мавзӯшо, қоваdoша дар инҷо муҳокима мекунед. баъдтар мо ҳамун озмун эълон мекунем, озмун барои гирифтани грантҳои хурд. ҳар яки шумо метавонед идеяҳоятро пешниҳод кунед. Касе ки дар радио кор мекунад, дар телевизион, дар расонаҳои чопӣ, ин аз худи шумо вобаста аст, чӣ хел мавзӯи, чӣ хел формат пешниҳод мекунад ва комиссияи озмун ҳамна дида мебарояд касоне ки мегузаронанд самин ба дастгирии молиявӣ мебинад ва ҳамун грантҳошона, проектҳошона амалӣ мекунанд. тренинги мазкур аз ҷониби Ассотсиатсияи миллии воситаҳои ахбори оммаи мустақили Тоҷикистон ташкил карда шуд ва дар доираи лоиҳаи таҳкими иқтидори рӯзноманигорони ҷавон дар шароити пандемия дар Тоҷикистон, ки аз ҷониби Институти ҷомеаи кушод бунёди мадад Тоҷикистон маблағгузорӣ гардида аст. мақсад аз оне ки имрӯз мо тренинг гузошта истодем, ин ба хотири он аст ки маълумотҳои калонҳаҷмро ба шакли содда фаҳмо пешниҳод кардан барои хонандагон аст. яъне баъзе маълумотое ки масалан маълумотҳои хоса оморӣ ҳастанд ва онҳо дар сомонаҳои масалан расмӣ ки ҷой дода мешаванд, онро дар бештари маврид вақте назар мекунем мегиранду ба ҳамун шакле ки ҳаст мехонанд ё пешниҳод мекунанд. ин як анӯза барои хонандаи оддӣ мушкил эҷод мекунад. шояд барои журналист фаҳмо бошад, аммо барои хонандаи оддӣ чандон фаҳмо нест он маълумотое ки пешниҳод мешавад. ба ҳамин хотир мо инҷо имрӯз ҷамъ омадем ки баъзе аз маълумотҳои оморӣ ки дар ин ё он сомонаҳои масалан мақомотҳои давлатӣ пешниҳод карда мешавад, вақти истифодаи он дар шакли фаҳмо ва дар шакли мухтасар ва дар шакли гуфтам мумкин соддаву оддӣ пешниҳод кардан. ба тренинги мазкур 12 нафар рӯзноманигорони ҷавон аз шаҳру навоҳии суғд ҷалб гардида барои баланд бардоштани дониши ҳуқуқии худ иштирок намуданд. моҳура мирҳомидова донишҷӯи курси дуюм мебошад. вай дар соҳаи рӯзноманигорӣ таҳсил мекунад ва дар оянда мехоҳад дар соҳаи журналистика кору фаъолият намуда дар ин ҷода муваффақ гардад. мақсади дар ин тренинг иштироки вай ин инкишоф додани малакаҳои амалии рӯзноманигорӣ дар самти дастрасӣ ба иттилоот маҳсуб мегардад. бо мақсади дастрасӣ ба иттилоот ба семинари мазкур ширкат варзидам ва мехоҳам ки ҷаҳонбинии худро оид ба дастрасӣ ба иттилоот васеъ намоям ва аз инҷо маълумотҳои навинро ба худ гирам. боз дар инҷо гуфтанд ки ҳуқуқҳои худро донистан оид ба сарчашмаҳои иттилоотӣ ва мо худ ки оянда журналист ҳастем, бояд ки ҳуқуқҳои худро донем ва аз ҳамон сарчашмаҳои иттилоотӣ ба дастрасӣ иттилоот сарфаҳм равем. ташкилкунандагони тренинги омӯзишӣ иброз доштанд, ки баъди анҷоми тренинги мазкур иштирокчиён лоиҳаҳои худро дар мавзӯъҳои гуногуни журналистӣ, масалан мушкилӣ ба иттилоот, тарзи дуруст омода намудани дархостҳои журналистӣ ва ғайра омода намуда пешниҳод менамоянд. лоиҳаҳое ки аз ҷониби комиссияи грантӣ интихоб карда мешаванд, дастгирии молиявӣ меёбанд. мақсад аз татбиқи ин лоиҳа баланд бардоштани малакаи эҷодии журналистони ҷавон тавассути фароҳам овардани шароити мусоити ҳуқуқӣ ва паст намудани худсензура мебошад. гузориши ганҷина Олимова, Мафтуна Шукурова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.